деҳқонбозор сӯхт, бозори деҳқон месӯзад, деҳқонбозор ба коми оташ рафт. ин ҷумлаҳое буд ки соати 12 шаб сомонаи иҷтимоии фейсбукро ба ларза овард. ҳамаи корбарони шабакаи мазкур дар ин бора ҳарф мезаданд ва бисёртарашон ба ин суханон бовар надоштанд. барои фаҳмидани асли ҳодиса мо хабарнигорони ҳафтаномаи Тоҷикистон роҳ сӯи бозори деҳқонро пеш гирифтем. баробари ба дарвозаи бозор наздик шудан бӯи бади сӯхтагӣ ба машо мерасид. як қисмати як лухтфурӯшӣ, маводи ғизоӣ ва растаи гӯштфурӯшӣ баста шуда буд. аробакашон маҳсулоти сӯхташударо ба партовгоҳ бурда мепартофтанд. фазои бозор хира шуда буд ва то ҳол аз баъзеи дӯконҳо дуд мебаромад. чеҳраи соҳибкорони зарардида парида буд. мағозаҳои худро тоза мекарданд. замин пур аз об ва ҳама дар таку дав. як марди тоҷир баробари моро дидан гуфт ки ин ҷоро навор гиред, бинед, ягон чизро берун бароварда натавонистем. ҳамаи маҳсулоти хӯрока ба кӯми оташ рафт. зани дигаре низ лаб во карда чунин гуфт: ҳамагӣ чӣ қадар зарар дидед? ба мо маълум гардид ки сӯхтор нимашаби 22 июл соати 00:29 дар бозори деҳқон воқеъ дар маҳаллаи маъруф ба гипразими шаҳри Душанбе сар задааст. то ба ҳол сабабҳои ин оташсӯзӣ эълом нашудааст ва мақомот дар робита ба ин ҳодиса ибрози назар накарданд. соати 00:38 хадамоти оташнишонии қисму томҳои ноҳияҳои шаҳри Душанбе иборат аз 15 дастаи оташнишонӣ ба ҷои ҳодиса омада соати 01:27 оташро хомӯш карданд. маъмурияти бозори деҳқон дар суҳбат бо хабарнигори ҳафтаномаи Тоҷикистон гуфт ки сӯхтор асосан дар қисмати аввали бозор ҷои фурӯши маводи хӯрока сар задааст. ба гуфтаи ӯ оташсӯзӣ аз қисмати яклухтфурӯшии маводи ғизоӣ оғоз шуда ба қисматҳои дигар аз ҷумла растаи гӯштфурӯшӣ расидааст. 16 дӯкон ки аз ин 88 дӯкони гӯштфурӯшӣ аст ба масоҳати 134 метри квадратӣ сӯхта зарар диданд. маблағи дӯконҳои зарардидаи соҳибкорон тақрибан 35 000 сомониро ташкил медиҳад. маврид ба ёдоварист ки бозори деҳқон яке аз калонтарин бозорҳои пойтахти Тоҷикистон маҳсуб мешавад ки сокинон ва тоҷирон аз он ҷо маҳсулоти мавриди ниёзро аз дасти аввал ва бо нархи арзонтар аз дигар бозорҳо мехаранд.